салому дуруди моро бипазиред бинандагони гиромӣ ва мухлисони варзиш. Фурсате расида то мо дастандаркорони барнома ҷолибтарин хабару гузоришҳоро аз шабакаи Баҳористон манзуратон намоем. Дар студия Алиҷон Талбаков. бозиҳои осиёӣ дар иншооти сарпӯшида ва ҳунарҳои размӣ аз 21 май то 30 май соли 2021 дар Таиланд баргузор мешавад. Бозиҳо дар ду шаҳр Бангкок ва Паттайя доир мегардад. Ба барномаи бозиҳо 28 намуди варзиш ва 2 намуди намоишӣ, варзиши сабук дар дохили бино, бильярд, боулинг, рақси варзишӣ, шоҳмот, футзал, роликтозӣ, кӯҳнавардӣ, шиноварии кӯтоҳ ба масофаи 25 метр, бокси тайландӣ, ҷиу-ҷитсу, дучархаронӣ, кураш, теквондо, ҳоккеи дохили иншоот, карате, киберспорт, бадминтон, пенчак, силат, черлидинг, самбо, қайиқронӣ дар дохили иншоот, волейбол, баскетбол, гӯштини анъанавӣ, кикбоксинг ва ғайра дохил мешаванд. Ба намуди намоишӣ текбол, авиаспорт яъне варзиши ҳавоӣ, рақобати ҳавопаймоӣ бе сарнишин шомил аст. Зимнан Бангкок соли 2005 аввалин бозиҳои осиёиро дар иншооти сарпӯшида ва соли 2009 бозиҳои осиёи ҳунарҳои размиро ҳар ду бозиҳо соли 2013 муттаҳид шудан мезбонӣ кардааст. Варзишгарони тоҷик дар бозиҳои панҷуми осиёӣ дар иншооти сарпӯшида ва ҳунарҳои размӣ ки аз 16 то 27 сентябри соли 2017 дар пойтахти Туркманистон шаҳри Ашхобод баргузор шуд, ҳамагӣ 51 медал, 3 тилло, 14 нуқра ва 34 биринҷӣ ба даст оварданд. Дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон 125 варзишгар дар 15 намуд ширкат кард. Намояндагони Тоҷикистон дар 9 намуд медал гирифтанд. Мунтахаби Тоҷикистон дар ҳисоби умуми дастаӣ аз рӯи сифати медалҳо дар ҷои 17 ва аз рӯи шумораи умумии медалҳо дар ҷои 8 қарор гирифт. тавре маълум аст, мунтахаби наврасони то 16 солаи Тоҷикистон дар ҷоми роҳи Абрешим, ҷоми анҷумани футболи Осиёи марказӣ ва сабқати интихобии Осиё ширкат варзида мақоми дуюмро ишғол намуд. Инчунин даста дар ҷоми президенти Қазоқистон ва ҷоми рушд дар шаҳри Минск ҷои дуюмро соҳиб шуд. Муҳаммад Ворис Сайдалиев дар ҳайати даста вазифаи ҳамлавариро иҷро мекунад. Тафсилоти бештар дар сюжеи таҳия намудаамон. инкишофи футбол аз футболи кӯдакона сарчашма мегирад. Ба ибораи дигар, футболи кӯдакона таъкурси он мебошад. бадин хотир дар кишварамон як зумра мактабҳои варзишӣ аз рӯи ин намуди бозӣ амал мекунад. ҳар як фард дар оянда ба худ идеале дорад. муҳаммад Ворис Сайдалиев низ дар дил орзуву ормонҳои зиёдеро мепарварид. ҳанӯз аз хурдсолӣ ба варзиши рақами як шавқу шӯри беандоза дошту аз ҳунарнамоии футболбозони моҳири тоҷик дидан мекард. шояд хоҳиши зиёду иродаи қавӣ ва сидқан аз худнамоии тарзу усулҳои хоси футбол имконияташ дод, то дар майдони сабз ба яке аз ҳамлавари ояндадору умедбахш табдил ёбад. хело хуб медонист ки ҳамлагар дар майдон чӣ рисолат дорад. албатта масъулияти ҳамлагар дар майдон ба нишон расонидани тӯб аст. ҳамин аст ки дар ҷаҳон бештари ҷоизаҳоро ҳамлагарон соҳиб мешаванд. заҳматҳои зиёду эҳсос намудани масъулияти баланди касбӣ даст дод то муҳаммад Ворис узви мунтахаби наврасони то 16 солаи Тоҷикистон гардад. бо дастгирии муҳтарам Дилшод Ҷураев, ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон, соли 2015 ба Федератсияи Россия сафарбар гардидем ва дар шаҳри Геленҷик мусобиқаи кожни мяч буд, туби чармин, дар он ҷо ширкат варзидем ва дар он ҷо беҳтарин бозингари ҳамон мусобиқа дониста шудам. ва аз ҳамон мусобиқа пас кормандони Федератсияи футболи Тоҷикистон таваҷҷӯҳашон ба ман зиёд гардиданд ва дар ҳама машқу тамринҳое ки дастаи мунтахаб ҷамъ мешуд, дар он ҷо маро даъват мекарданд. мавриди зикр аст ки футболбозони навраси мо дар соҳаи варзиши тоҷик саҳифаи навро боз карданд. ин навигари маҳз дар даврони истиқлолият ба даст овардани ҷумҳуриямон ба вуқӯъ пайваст. албатта сухан дар мавзӯи бозиҳои қаҳрамонии Осиё сараввал соли 2007, баъдан дар соли 2018 меравад ки дастаи якачини наврасони мо мақомҳои сеюм ва дуюмро касб карда ба ин васила ҳаққи дар
чемпионати ҷаҳон ширкат варзиданро пайдо карданд ва масъулин ин ҳама дастовардҳои беназирро аз шаҳди соҳиб ихтиёрӣ мансуб медонад. Дар футбол нақши як бозингар аввалин дараҷа нест, чунки он бозии даставӣ мебошад. Бозии футбол ки даставӣ аст, якдигарфаҳмиву муттаҳидӣ асоси пешрафти тим ба ҳисоб меравад. маҳз ҳамин хусусиятҳоро мунтахаби наврасони то 16 солаи Тоҷикистон доро буд ки дар сабқати нахустини байналмилалии роҳи абрешим натиҷаи назаррас нишон дод. соли 2019 барои аввалин бор дар Тоҷикистон сабқати ҷоми анҷумани футболи Осиёи марказӣ баргузор шуд. Ба ин ҳамоиши бузурги варзишӣ ба пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе мунтахаби наврасони то 16 сола аз Ӯзбекистон, Қирғизистон, Туркманистон, Эрон ва Афғонистон ташриф оварданд. Мунтахаби 16 солаи Тоҷикистон мизбони ин сабқати байналмилалӣ буд. Бар асоси низомномаи сабқат бозиҳо аз як давр иборат буда, ғолибу ҷоизадорон аз имтиёзҳо муайян карда мешуд. ҳамин тавр мунтахаби наврасони тоҷик зери роҳбарии сармураббӣ Аҳлиддин Турдиев дар ҳар як бозӣ аз худ маҳорати баланди варзишӣ нишон дода ба мухлисони ташнаи футбол таби хушуррӯҳӣ болида эҳдо намуданд. дар бозӣ бо Афғонистон мухлисони зиёд моро дастгирӣ карданд ва аз оне ки мо қаҳрамон гаштем, ман бисёр мехостам ки беҳтарин бозингар шавам дар ин мусобиқот ва кӯшиш кардам ки бозии хуб нишон диҳам ва хушбахтона мутахассисон ин бозии маро қадр карданд ва меҳнати маро диданд ва маро беҳтарин бозингари ин мусобиқот эълон намуданд. мунтахаби наврасони футболи Тоҷикистон ба ҷуз марҳилаи гурӯҳии интихобии сабқати Осиё 2020 боз дар ҷоми президенти Қазоқистон ва ҷоми рушд дар шаҳри Минск ширкат варзид. ҳамин тариқ бар асоси қуръаандозӣ рақибони тими мунтахаби наврасони то 16 солаи Тоҷикистон дастаҳои мунтахаби Умон, Йемен ва Амурати Муттаҳидаи Араб гардид. чуноне маълум аст, дар қароргоҳи конфедератсияи футболи Осиё воқеъ дар шаҳри Куала-Лумпур қуръакашии чемпионати Осиё 2020 миёни футболбозони ҷавонони то 19 сола доир шуд. Дар ин қуръакашӣ дастаи мунтахаби то 19 солаи Тоҷикистон шомили гурӯҳи Д шуда бо дастаҳои мунтахаби ҷавонони то 19 солаи Қатар, Малайзия ва Яман рақобат мекунад. мавриди зикр аст ки чемпионати Осиё 2020 байни футболбозони ҷавонони то 19 сола аз 14 то 31 октябри соли равон дар ҷумҳурии Ӯзбекистон доир мегардад. хотиррасон мекунем ки 4 дастаи беҳтарини мусобиқоти мазкур барои иштирок дар чемпионати ҷаҳон 2021 ки баргузориаш дар давлати Индонезия дар назар аст, рохат мегиранд. моҳи феврали соли равон дар ҷумҳурии ҳамсоя мусобиқаи байналмилалии оид ба гӯштини тарзи озод баргузор шуд ки ба варзишгарони навраси моҳ имкони ба даст овардани медалҳои мухталиф пеш омад. дар сабқати мазкур Саидҷон Найбиев ҳам ширкат варзидааст. Саидҷон Набиев хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 51 ноҳияи Фирдавсии пойтахтамон аст. Вай عضو محفل گوشتنی طرز آزاد می باشد. موصوف تصادفی به این نوع شامل نگشته است، ولی در ابتدا مشق و تمرین را از گیمناستیک شروع کرد. آموزش گیمناستیک برای سعیدجان موقتی بود، البته با تغییر دادن فعالیت من بعدش قبله‌گاهش باعث شد و نموده قدم‌های اولین خویش را در جوده ورزش از مکتب جمهوری مهارت عالی ورزشی زیر رهبری مربی شایسته جمهوری تاجیکستان عبدالرزاق عالمov آغاز نمود. مکتب مذکور در جمهوریمان چه مرتبه دارد؟ متخصصان و دانندگان ورزش تاجیک به خوبی واقف هستند، زیرا مکتب در موجودیت خویش ده‌ها ورزشکاران لیاقتمند را تربیت و به وای رسانید که امروزها ایشان باعث افتخار نسل نورست گردیده است. در جمهوری ازبکستان شهر خوارزم مسابقه گردید. در آنجا مسابقه سطحش خیلی کلان بود و در آنجا سزاوار جای سوم گشتم. حریفان من از دولت ازبکستان بودن، از شهر بخارا، از خود خوارزم بودن.
соли қаблӣ дар мусобиқаи анъанавии байналмилалии ҷумҳурии Қазоқистон шарафи варзиши тоҷикро дар риштаи гӯштани тарзи озод 6 варзишгар аз клуби варзишии Кони Гурд зери роҳбарии мураббии ҷавон Муҳаммадраҳим Каримзода муаррифӣ карданд. Ба иқрори мураббии ҷавон дар мусобиқаи байналмилалӣ на фақат паҳлавонон аз Осиё, балки аз Аврупо, Федератсияи Русия ва Арманистон низ ширкат варзиданд. Дар натиҷа ба гӯштнигирони навраси мо муяссар шуд, то бо дастовардҳои шоён ба ватан бозгарданд. қаҳрамони барномаамон низ дар сабқат қуввасанҷӣ кардааст. من خیلی خرسند هستم که مهنت‌های مرا با نظر گرفته مرا با شهادتنامه نامزد به استاد ورزش قدردانی کردند. дар пеш вайро мусобиқаҳои аз ин дида сатҳаш баландтаре мунтазир аст. шояд ӯ шарафи варзиши тоҷикро дар бозиҳои ояндаи олимпӣ байни наврасон ҳимоя кунад. барои ин кайҳо боз андеша кардааст ва нуқтаи асосии убур кардани муваффақияти нав ба навро дар иродаи қавию масъулияти баланди касбӣ медонад. умед аст ки ин орзу ва ормонҳои накӯи варзишгари умедбахш амалӣ хоҳад гашт. конфедератсиони футболи осиё санаҳои нави баргузории мусобиқоти қаҳрамонии футзали осиё инчунин қаҳрамонии бошгоҳии футзали қораро дар соли 2020 тасдиқ кард. мусобиқаи қаҳрамонии футзали осиё 2020 ки мебоист аз 26 феврал то 8 март дар ашхоботи туркманистон баргузор мешуд, ба иллати хуруҷи коронавирус дар ҷаҳон ба рӯзҳои 5 ва 16 август гузаронида шуд. мусобиқаи қаҳрамонии бошгоҳии футзали осиё 2020 бошад рӯзҳои 2 ва 13 декабр дар аморати муттаҳидаи араб барпо мегардад. дастаи мунтахаби миллии футзали тоҷикистон дар қаҳрамонии осиё 2020 дар гурӯҳи А бо дастаҳои Туркманистон, Ветнам ва Умон рақобат хоҳад кард. бояд гуфт ки аз рӯи натиҷагирии қаҳрамонии футзали осиё дар ашхобот 5 дастаи беҳтарин ба ҳаққи ширкат дар қаҳрамонии ҷаҳон 2020 ки аз 12 сентябр то 4 октябр дар Литва доирӣ мегардад, мушарраф мешаванд. дастпараварони мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпӣ оид ба футбол ҷиҳати иштирок дар мусобиқаҳои баъдӣ омодагӣ ҳамаҷониба мебинанд. гуфтанд ба маврид аст ки дар мактаби мазкур футболбозон аз синни 8 то 18 сола ба машқу тамрин ҷалб гардиданд. идомаи мавзӯъ дар гузориши таҳия намудаи ҳамкорамон. мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпиоид ва футбол дар назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе аз соли 1991 инҷониб фаъолият дошта дар тайёрнамудани варзишгарон аз риштаи варзиши футбол саҳми назаррас дорад. тавре мушоҳида намудем, дар ин давра варзишгарон ба машқу тамрин машғул буда барои анҷом додани бозиҳои беҳтарин омодагӣ мегиранд. ҷаҳонгир ҷабборов сармураббии дастаи кӯдакон наврасонӣ то 15 сола буда 4 сол боз ин ҷониб дар мактаби мазкур фаъолият намуда истодааст. шогирдони ин мураббии ҷавон дар бештари мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳурӣ бозӣ карда ба дастовардҳои назаррас ноил гаштанд. тури 4 сол аст дар ин мактаб кор мекунам ва бисёр дастовардҳои хеле хуб сазовор шудаи дастаи мо. наврасони мо ҳозир тайёрӣ ба чемпионати шаҳр дестанд дар син соли 2004. мо ҳозир хеле хуб тайёрӣ дестем. мехоҳем ки дар мусобиқаи шаҳр ҷои аввалро намоён шавем. кӯшиш ба харҷ метиҳем ки чӣ қадр хуб бачаҳои мо бозии хуби худро нишон диҳанд. мавриди қайд аст ки дар мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпӣ оид ба футбол дар назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе 42 гурӯҳ кӯдакон наврасони аз 8 то 18 сола ба машқу тамрин фаро гирифта шуданд. дастовардҳои футболбозони ин мактаб назаррас буда. яке аз онҳо ин иштироки наврасони 16 сола дар мусобиқаи байналмилалӣ дар давлати Беларусия буда онҳо дар ин сабқат ба гирифтани мақоми дуюм даст ёфтанд. айни замон бошад варзишгарони синни 18 сола ба мусобиқаи ҷоми Осиё омодагӣ гирифта истоданд. тавре масъулин иброз доштанд дастаи кӯдакон наврасони то 15 сола низ дар бештари мусобиқаҳои дохилӣ натиҷаи назаррас нишон дода истоданд. айни ҳол онҳо барои иштирок дар даври шаҳрии мусобиқаи футбол омодагӣ гирифта истоданд. 4 сол мешавад ки ман дар ин дастаи мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпӣ сардори даста мебошам ва ман аз мураббии худам Ҷаббор Ҷаҳонгир миннатдорам ки маро ба ин рӯз расонида овард ва мо бо ҳамдастагони худ ба мусобиқаи шаҳрӣ тайёрӣ ҷиддӣ ва бо ҳамроҳии мураббиамон тайёрӣ ҷиддӣ мебинем. боз мехоҳам ки дар мусобиқаҳои дигар ҳам ҳамин хел ҷои аввалро гирем. мо дар мусобиқаи пешинаамон ҷои дуюмро гирифтем ва мо мехоҳам ки дар ин мусобиқаҳои дигар ҷои аввалро сазовор гардем. фирдавс ҷабборов
خاننده صنف هفت مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 92 ناحیه سینای شهر دوشنبه بوده. موصوف تا 2 سال است که در دسته کودکان نورسان تا 14 ساله مشق و تمرین دارد. طور خود فردوس ابراز داشت او در طول 2 سال در 12 مسابقه اشتراک نموده است. من طول 2 سال است که در مکتب مخصوص ورزشی ذخیره المپی مشق میکنم و ما در 12 مسابقه اشتراک کرده جایهای اول، دوم و سوم را گرفته ایستادیم و ما از به مسابقه شهری برآمده بازی داریم. یادداشت می‌شویم که امروز از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان برای جلب کودکان نورسان به ورزش شرایط مساعد مهیا کرده شده است و این قشر جامعه امکان دارند به دل خانواده ورزش مشغول شوند. سال گذشته دستپروران فدراسیون ملی جیوجیتسو جمهوری تاجیکستان در یک چند مسابقه‌های جهانی، آسیایی و بین‌المللی و منطقوی شرکت ورزیده نتیجه نظررس نشان دادند. یکی از دستاوردهای شایان را ورزشگر امیدبخش منصور صبوروف منظور کرد. گفته نماند که منصور مشق را از محاربه غیر کسبی اونیفاید آغاز کرده است. سیوژه نوبتی ادامه بخش این موضوع است. واقعا استقلالیت به ما امکان داده است که همچون کشور مستقل در این یا اون بازی‌های بانفوذ با پرچم و سرود ملی برآمد کنیم. علاوه بر این با شرافت استقلالیت به ساحه ورزش تغییرات کلی وارد گردید. البته اینجا سخن در بابت تشکیل نمودن نوع‌های گوناگون ورزش می‌رود که ورزشگران تاجیک در مدت کوتاه با کامیابی‌های عالمشمول خویش اعتبار و نفوذ دولت را بلند برداشتند. منصور صبوروف هنوز در سن 5 سالگی رو به ورزش نهاد. در این سن و سال با آموزش قواعد محاربه غیر کسبی اونیفاید پرداخت. مشق و تمرین اونیفاید رو از مربی جوان فردوس شریپوف آموخت و فردوس توانست تا در مدت کوتاه او را به یک ورزشگر لیاقتمند و صاحب ملکه تبدیل بدهد و نخواسته شده از تاجیکستان در سال 2015 شرف ورزش میهن را در سبقت جهانی فدراسیون روسیه معرفی نماید. پس از موفق شدن در رشته محاربه غیر کسبی اونیفاید تصمیم گرفت تا قواش را در نمود نو تأسیس جیوجیتسو بسنجد. این در سال 2017 رخ داد. چون در انتخاب این نمود برزیلی خواهش زیاد و اراده قوی داشت به مقصدش رسید. البته این چمپیونات جهان در امارات متحده عرب می رود که برای اولین بار در تاریخ فدراسیون ملی جیوجیتسو جمهوری به وقوع پیوست. یکمین بار در چمپیونات جهان از نمود جیوجیتسو اشتراک کردم و سزاوار جای اول گرفتم. من در آنجا 3 رقیب داشتم. یکی رقیب من از دولت بریتانیا کبیر بود، دوم رقیب من از دولت ازبکستان بود و سوم رقیب من از دولت امریکا بود و من همه آنها را مغلوب کردم و سزاوار جای اول گرفتم. سال 2019 تربیت گیرندگان فدراسیون ملی جیوجیتسو در چمپیونات جهان، آسیا و بین‌المللی و گران پری شرکت ورزیدند. از جمله مسابقه گران پری قزاقستان با ورزشگران ما کامیابی را پیش آورد. این دفعه هم منصور به قطار جایزه‌داران شامل شده بود. قبلا در چمپیونات جهانی امارات متحده عرب در سال 2019 بار سوم هنرنمایی کرد. نتیجه نظررس دستپروران فدراسیون ملی جیوجیتسو باعث شد تا برای دریافت جایزه پرزیدنتی به غالبان و جایزه‌داران مسابقه‌های بین‌المللی پیشنهاد گردند. این تدبیر با مقصد هوسمند نمودن غالبان و جایزه‌داران مسابقه‌های بین‌المللی ورزشی و در این رابطه بلند برداشتن سطح اشتراکی ورزشگران تاجیک میباشد. من از نمود شناوری در چمپیونات جمهوری جای اول را گرفتم. این مسابقه در شهر خوجان گذشت و من از مسافه 200 متر جای اول را گرفتم. سال جاری میبایست چمپیونات آسیا، سبقت جهانی و مسابقه‌های بین‌المللی و منطقوی دایر می‌گردید، ولی با علت اوج گرفتن بیماری همگیر مسابقه‌ها به تأخیر افتاد. منصور برای نگاه داشتن حالت خوب ورزشی به مشق‌های مستقلانه پرداخت. می‌خواهد قواش را در بازی‌های آسیایی بین نورسان بسنجد. چون متین اراده است و مسئولیت بلند کسبی را احساس می‌نماید، حتماً به مقصدش می‌رسد. بینندگان گرامی، این بود آن همه خبر و گزارش هایی که ما هیئت ایجادی پیشکشتان نمودیم. مطمئنیم که در آینده تربیت اجتماعی و ورزش را سرمشق کار هر روزه خویش می‌دانید. خیر، شاد و پیروز باشید.